вечер, дорогие зрители! Рады видеть, что вас такое огроменное количество в этом прекрасном зале Кохи-Рудаки на второй национальной премии в области популярной музыки «Салом 2017». Всем привет! Действительно, этот день мы все ждали целый год. Незабываемое шоу, от которого вы получите массу положительных эмоций, и мы надеемся, что вы этот вечер никогда не забудете. Яркие впечатления, незабываемые воспоминания останутся в сердцах у каждого из вас, и множество сюрпризов ожидает впереди, так что это будет действительно шоу. Но всего этого праздника могло бы и не быть, если бы не наши спонсоры, которые нас поддержали. Компания «Молочная радость». МДО «Арван». Компания «Ленинг». Цех по изготовлению кованых изделий «Охангарон». Мужская одежда, магазин, прошу прощения, мужской одежды «Ризвон». Производитель отечественных телевизоров «Анко». А также множество наших партнеров. Это Общество Красного полумесяца Таджикистана в Сагдийской области, компания «Такси-24», магазин мебели «Милано Мебель» и, конечно же, энергетический напиток «55». И особую благодарность компания ТРК «Салом» выражает Национальной демократической партии Таджикистана в Сагдийской области. И для открытия торжественной части приглашается наш генеральный директор ТРК «Салом» Зафарджон Коибов. Встречаем аплодисментами! Да, у генерального директора дел всегда очень много. Он должен успеть все, проконтролировать каждую мельчайшую деталь от того, как, кто, за кем идет, а также весь этот сценарий, все это шоу. И Зафарджон успевает у нас все. Как говорится, начальство не опаздывает, оно задерживается. Спасибо. Ташакур. Буджуд шуму мама поем и фароя. салому дуруди бепоён дӯстони азиз сараввал миннатдории худро ба ҳар яки шумоён мерасонам ки имрӯз шумо ба маросими ҷоизасупории салом омадед. ва инчунин ҳамаи шумоёнро бо фасли баҳор табрик мегӯям ва инҷо мебинам ки модарон бонувон нишастанд. бо фарорасии иди занҳо 8 март ҳамаи шумоёнро табрик мегӯям. бошад ки ҳамеша шумо сеҳатманду саломат бошед, хушбахт бошед ва ҳамеша иқболи баланд бо шумоён бошад. модарон ва бонувони гиромиқадр, мо шукргузорӣ аз он мекунем ки имрӯз дар давлати собиистиқлол дунявӣ ва тинҷу ором фаъолият ва зиндагӣ мекунем ва аҳамият медиҳем ки давлати тоҷикистонамон дар ҳама гуна самтҳо, чи дар самтҳои сиёсӣ, чи дар самтҳои иқтисодиву фарҳангӣ рӯ ба пешравӣ ниҳода истодааст. ва албатта ҳамаи ин бо роҳбарии хиратмандонаи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки мо имрӯз бо чунин шукӯҳу шаҳомат ин гуна маросимро базм гирифта истодаем. албатта дастгирии давлату ҳукумат аст ки ин гуна чорабиниҳо баргузор мегарданд ва бо дастгирии бевоситаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд бо роҳбарии Сарфароз Фатоҳзода мо ин гуна барномаро имрӯз барои шумо баргузор намуда истодем ва албатта миннатдории бепоёнро ба кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон баён менамоем. ташаккур. ва инчунин агар ки сарпарастон ва ҳамкорон чун як саҳми босазои худро намегузоштанд ҳам намешуд ва боз ба сипосгузории худ бояд ёдрас мекунем ҳамкорон ва инчунин сарпарастони маросими ҷоизаи супории саломро. ташаккур барои шумо. ва аз ҳама аҷибаш он аст ки имрӯз ситорагоне ки дар сафҳои пеш нишастанд, дар қаторҳои пеш нишастанд, сабабгор шуданд ки мо ва имрӯз ҷамъ омадем ва барои
анамин ситорагоне ки дар аминҷо нишастанд ва ситорагоне ки номзад шуданд имрӯз бо кафкубӣ ва хурсандии худ онҳоро шод мегардонем. албатта мо барои поси хотири доштани Диёрбеки шодравон мехостем ки чун ҳамае ки мо дар ин ҷо ҷамъ омадем як аҳли санъат ҳастем ва апаи гироми қадри мо Дилноза Каримова бисёр саҳми зиёде гузоштанд барои санъати тоҷик, барои санъати эстрадаи вилоят алалхусус. ва чун ба ислоҳи русӣ минута молчаниеро эълон мекунем, як лаҳзаи хомӯшӣ барои поси хотири Диёрбеки меҳрубон ки чун аз дунё рафтанд ва мо чун барои поси хотири ӯ дуструяк мехостем як лаҳзаи ором чун минута молчания эълон карда бошем. ташаккур. апаи Дилноза Каримова мо бо шумо ҳастем. ва дӯстони азиз, боварӣ дорам ки имрӯза ҷашне ки баргузор мегардад бо як хушҳолӣ мешавад ва барои ҳар яки онҳое ки имрӯз қадам ранҷа намуданд мо сипосгузорем. ва тӯли чанд соатҳо таронаҳои беҳтарин, таронаҳои наву ҷолиб, таронаҳои дилангез ва беҳтарин баромадҳо аз беҳтарин сарояндагон, зеро ки дар ин маросим беҳтаринҳо номзад шуданд ва беҳтаринҳо баромад мекунанд. умуман телевизион ва радиои Салом ба хулоса кардаги мо тасмим гирифтем ки ҳам барои рушди санъати тоҷик ва ҳам барои хушҳолии мардум барномаҳои нав ба навро эҳиёл намуда бошем ва инчунин албатта бо маъмурияти ҷамъияти идораи масъулияташ маҳдуди Садо ва Симои Салом бо дастгирии Фарух Ёрматов хоҳиш мекардам барои Фарухҷон як қарсакҳо бизанем. Ташаккур. хуб, суханро бисёр кардам. дӯстони азиз, имрӯза маросими ҷоиза супории Саломро кушода гуфта эълон менамоям. ташаккур. ва қисми чун суруди маросими ҷоиза супории Салом оғоз мегардад ва барои саҳна сарояндаи хушовоз он нафаре ки имрӯз барномаи маросими ҷоизаи супории Саломро оғоз менамоянд, ону Марьямро барои саҳна даъват менамоянд таҳти кафкубиҳои шумо. бояд гуфт ки Марьям сарояндае аст ки дар тӯли муддати кӯтоҳ тавонист ба дили мардум бо таронаҳои худ бо услуби миллии худ ҷобӣ шавад. ва албатта чун мегӯянд, агар ки масъули молочная радост, ширкати молочная радост ин бомаза бошад, ман такрор мегӯям, чун Садо ва Симои Салом пешниҳод менамояд бону Марьямро. ташаккур дӯстони азиз, ба шумо хушҳолиро таманно дорам. ташаккурҳои саломат зиёд. бошед. ассалому алайкум меҳмонони азиз. марҳамат, сурудҳои нав барои шумо. марҳамат.